بچه چه همه تلفن نگیری نه همیشه ولکی گو برای چی برایش که آخی نرخ کارتوشکه برادر جان تلفنی زوری بده نگاه که کار کنی شدیم شمالچه باری کار میکنه برادر جان انا екранакоша бяку екранакош вообще гизалай бада ай поён ҳам динамик дора ай боло ҳам динамик дора камераш 100 мегапиксела частота обновлениаш 120 гигагерц бародари азиз телефона чӣ қимат таъриф накунам мега ки таъриф мекунӣ фақат 100 мегапиксел камераи пешаш 50 мегапиксела ки яхе телефона камераи пушташ 50 мегапиксел меша ай 50 мегапиксел пеша бародари азиз быстрый зарядка 33 ватт вообще характеристикаш аҷоиб охи нархшам 14500 рубл кардам намедонам дига чӣ кортон кунам ина хая наушники дига ҳам додем чена бародаро биен охи гирен хали намеша авиакас ҳам дорем бародари азиз номеро ин ҳамин номеро занг мезанем дастгирӣ мекунем ҳатман бародари азиз айшумо подписка я дастгирӣ айшумо дальнейшум аксияи вазбин аймо нархи 6 ба 128 14500 нархи имрӯзаш имрӯз 8 март ҳамаи апаву хоҳарро табрик мекунем бо рӯзошон бо праздникшон бигема мешава ана ҳаво ҳар рӯз праздник дорану бо ин рӯз рӯзи дига хелшона хоб бародаро ки чӣ савол дора номеро нишон додем ҳамаи телефонҳо фақат оригинал 1 сол гарантия дода мешава ин телефон ай хотир набуре я апа хоҳарро да падарка куне ҳатман ин телефончаи зур худо нигаҳбон саломат бош